мусобиқаи кушодаи шаҳрӣ оид ба якҳарбаи шарқӣ карате киёкушинкай дар ҳамбастагӣ бо кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри душанбе дар мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишӣ оид ба якҳарбаҳои шарқӣ доир гардид. Сабқат бо мақсади пайдо намудани чеҳраҳои нав такмил ба ташаккул бахшидан ба дараҷаи варзишгарии онон ва дар ин замина созмон додани узви мунтахаби шаҳри Душанбе ташкил гардид. Ҳарчанд киёкушинкай ба шохаҳо ҷудо гардад ҳам, лек сабқати ҷумҳуриявӣ миёни наврасон аз рӯи муҳориба якка гузаронида шуд. Дар мусобиқаи мазкур дастаҳои мактабҳои варзишӣ аз шаҳри Душанбе, вилоятҳои Хатлон, Суғд, Бадахшон ва шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ бо теъдоди беш аз 150 нафар кӯдакону наврасон ширкат варзиданд. Дар маросими ифтитоҳи сабқат аз ҷониби масъулин қайд карда шуд ки имрӯзҳо дар ҳаёти ҷамъиятӣ ва сиёсии кишварамон варзиш ва тарбияи ҷисмонӣ дар сафи пеш меистад, зеро на фақат аҳамияти тандурустӣ дорад, балки дар қатори ҷиддитарин масъалаҳои мубрамирӯз мақом пайдо кардааст. Мақсад ва мароми гузарондани ин мусобиқа пеш аз ҳама дӯстии байни варзишгарон, муайян намудани дастаи мунтахаби шаҳри Душанбе байни кӯдакону наврасон ва муайян намудани беҳтарин варзишгарон ва дар баробари ин пеш аз гузарондани мусобиқа байни мураббиён, варзишгарон умуман фаҳмондадиҳӣ, хонишҳои сиёсӣ бахшида умуман ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки барои мубориза бо радикализму ифротгароӣ ки ҳам хонда шуда шуд, масъалаҳои фаҳмондагӣ гузаронида шуд ва марҳилаҳои ин мусобиқаҳо марҳилаҳое мебошад ки дар оянда мо ният дорем ва аз рӯи нақшаи чорабиниҳои федератсияҳои байналмилалӣ бисёр мусобиқаҳо пешбинӣ шудааст ва мусобиқаҳои байналмилалӣ, мусобиқаи Осиё, мусобиқаи чемпионати ҷаҳон ба нақша гирифта шудааст ки ин аввалин бале ин омодагӣ ва марҳилаҳои аввали омодагиро ба назар мегирад. дар мусобиқаи кушодаи шаҳрӣ оид ба якҳарбаи шарқӣ карате киёкушинкай байни наврасон варзишгарони навраси аъзои шӯрои ҷумҳуриявии динамои вазорати корҳои дохилӣ ширкат варзида ба чанд дастоварди назаррас соҳиб гардиданд. Дар ин мусобиқа дастаи мазкурро мураббии шоистаи ҷумҳурӣ Саидаҳмад Раҳмонзода омода намудааст. зиёда аз 14 нафар шогирди ман иштирок мекунанд ки инҳо дастаи динамои вазорати корҳои дохилӣ мебошанд. бисёри шогирдони ман дар вохӯри финалӣ қарор доранд ва умед аст ки онҳо сазовори ҷои аввал мегарданду номи дастаи худро боло мебардоранд. дар мусобиқаи шаҳри Душанбе як даста аз ташкилоти мададгори мудофиаи ҷумҳурӣ низ ширкат варзид. Тавре маълум шуд, дар толори ташкилоти мазкур ба кӯдакону наврасон нозукиҳои киёкушинкайро мураббии ҷавон Фирӯз Кароматзода меомӯзонад. Дар муддати фаъолияти начандон тӯлонӣ мураббии ҷавон тавониста то якчанд якҳарбачиёни лаёқатмандро ба воя расонад. Зимнан ширкати эшон дар мусобиқаҳои бурунмарзӣ ҳам назаррас мебошад. дар карате киёкушинкай 1.5 сол машқ кардам. устоди ман Фирӯз Кароматов мебошад. ҳамагии ман 6 та медал дорам. 3 та ҷои якум, 1 та дуюм ва 2 та сеюм. то ҳол ман дар ягон мусобиқаи байналмилалӣ иштирок накардам ва дар оянда мехоҳам ки дар мусобиқаҳои байналмилалӣ парчами Тоҷикистонро баланд бардорам. дар мусобиқаи мазкур духтарон ҳам ширкати фаъол доштанд. ногуфта намонад ки сол ба сол таваҷҷӯҳи духтарон ба ин навъи якҳарбаи шарқӣ бештар мегардад. зимнан ҳунарнамоии варзишгар духтарони ин ришта дар мусобиқаҳои бурунмарзӣ ба амсоли ҷоми Осиё, ҷоми ҷаҳон ва сабқати байналмилалӣ шоистаи таҳсин аст. дар чемпионати кушодаи шаҳрӣ як даста аз шаҳри Роғун ширкат варзид. муддати 5 сол мешавад ки дар ин риштаи карате киёкушинкай тамрин менамоям. дар мусобиқаҳои байналмилалӣ шаҳрӣ, минтақавӣ, ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ иштирок намудам
و در سال 2021 به سمرقند به کشور ازبکستان رفتم و در بین 4 دولت سزاوار جای یکم گردیدم. با استادم کرامتوف سراج‌الدین برای این مسابقه تیاری خوب دیدیم و من در این مسابقه سزاوار جای یکم گردیدم و میخوام به دیگر دولت ها روم سزاوار جای یکم گردم و تاجیکستان را معرفی نمایم. ورزشکارانی که در سال گذشته شرکت ورزیده بودند ما امروز دیدیم و مشاهده کردیم که خیلی هم آنها از سطح تکنیک و تاکتیکشون هم بالا رفته است. این همین مسابقه های پای در پای که از جانب فدراسیون گذرانده می شود، این البته برای پیشرفت ورزشکاران یک سهم ارزنده می باشد. مسابقه کشاد شهری طول یک روز ادامه یافت. در مسابقه مذکور شاگردان مربی فعال فدراسیون اکرام نظرов نیز هنرنمایی خوب منظور نمودند. یادآور می‌شویم که پیوسته گذراندن مسابقه ها امکان می‌دهد تا ورزشکار درجه تخصصی خویش را تکمیل بدهد. از اینجاست که یکی از مسائل برنامه قبول گردیدن حکومت جمهوری تاجیکستان در بابت انکشاف دادن نوع‌های مختلف ورزش این تشکیل و برگزاری مسابقات است. از استادم خیلی منت دارم. نام استادم مقصود سینا می باشد و او به من یاد داد که من چی طور مشق کنم و من از او خیلی منت دارم که حالا در اینجا مشق میکنم و من به همه دخترها میگویم که با ورزش مشغول شوند. ورزش گروی سلامتی است. من 11 ساله می باشم. من در کاراته کیوکوشینکای مشغول شدگیم. من همگی 8 مدال دارم و همشون جای اول می باشم. قوا آزمایی بین کودکان و نورسان پرشدت گذشت. از این رو هر یک آنها سعی می‌کردند تا با مهارت و استعداد خویش اطمینان مربی را جهت سازمان دادن عضو منتخب کامل‌تر بگردانند. الان برخی از اشتراکچیان علاقه قوای نیروی خویش را در مسابقه‌های بین‌المللی با موفقیت سنجیده‌اند. من همگی 13 مدال دارم. 8 یکم، 1 دوم، 4 سوم و من امروز در مسابقه کشاد شهر دوشنبه اوید به کاراته کیوکوشینکای برآمد کرده در سن سال 8 ساله و در دوره فینالی روی خط گرفتم. من میخواهم رقیب فینالی ام را مغلوب کرده با سزاوار جای یکم گردم و در آینده شرف تاجیکستان را بلند بردارم. اصلا کاراته کیوکوشینکای سالهای پنجم از طرف اویامی کشف شده است. خود ماساتاسو اویامی که استاد بزرگ یکاربای شرقی است، از روی این نوع جهت روحی و تربیت بدن را به اینوبت گرفته این سبک را به وجود آورد. از این لحاظ خود کلمه کیوکوشینکای معنی و کمالات رسیدن یعنی یکجاشوی روح و تن را میفهماند. طبق سرچشمه ها اویامی ژاپنی در 3 روز محاربه 100 قوا آزمایی گذرانده است که هر یکی آنها از 2 دقیقه زیادتر طول نکشیده است و او دائما شاهد پیروزی را میچشید. به قول اویاما در آن وقت در جهان رقیبی اصیل نداشت. برنامه نمایشی که از طرف کارکنان سفارت ژاپن نشان دادن خیلی هم در سطح خوب نشان دادن و این کارکنان در تالار فدراسیون کاراته کیوکوشینکای جمهوری تاجیکستان ورزش می‌ورزند و در برابر این گفتنی هستم که بعضی از مربیان و ورزشکاران فدراسیون کاراته کیوکوشینکای جمهوری تاجیکستان هم این سبک ورزشی کاراته ورزشی کندو را هم از خود کردند.
соли 2019 федератсияи ҷаҳонии киёкушинкай ҷиҳати қадрдонӣ бо камарбандҳои сиёҳ дараҷаи аввал ба 3 мураббии тоҷикро тасдиқ карда буд. ин иқдом барои аввалин бор дар таърихи федератсияи карате киёкушинкаи ҷумҳурӣ рух додааст, зеро барои ноил шудан ба ҷоизаҳои якҳарбаи шарқӣ мебояд дар назди масъулини федератсияи ҷаҳонӣ имтиҳон супурд. Саҳми устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ, дорандаи камарбанди сиёҳ дараҷаи панҷум Ҳикматулло Кароматов дар сатҳи олӣ манзур намудани киёкушинкаи тоҷик дар миқёси олам ҳарчи бештар омода ва тайёр кардани варзишгарони лаёқатманд ва мураббиёну доварони дорои тахассус дошта назаррас аст. Барои саҳми арзанда дар ин ришта масъули федератсияи карате киёкушинкаи ҷумҳурӣ ба унвони эксперти байналмилалӣ ноил шуд. дар баробаре ки мо мусобиқа мегузаронем барои мураббиё барои доваро ҳам ин як дарсҳои нав мебошад. баъзе техника ва тактикое ки ҷадиде ки аз тарафи федератсияи ҷаҳонӣ умуман бале гузошта шуда буд, мо инҳоро дар ҳамин мусобиқаҳо амалӣ мекунем ва баъзе он нофаҳмиҳое ки ҳаст мо онҳоро ба доварон ҳатман мефаҳмонем. ба ҳар як варзишгаре ки ба ин майдон меояд бар ин мусобиқа ба як умед меояд. мо кӯшиш мекунем ки нисбати варзишгарон ноадолатӣ роҳ дода нашавад ва ҳар як варзишгаре ки ба умед меяд сазовори ҷойҳои намоён шуда ба хонаҳои худ баргарданд ба сари баланд. намуди карате киёкушинкай дар асл навъи душвору вазнин ва аз варзишгар таҳаммуловариру сабуриро тақозо дошт. аниқтараш зарбаҳое ки дар карате киёкушинкай иҷро мегардад ба ҷойҳои нозукии инсон, гиреҳҳои асабҳои болои нов зада мешавад. аз ин лиҳоз варзишгарон бо ҳам наздик шуда барои пештар фатҳ кардани кӯлаи мақсуд бисёртар аз даст истифода мекунанд. ногуфта намонад ки дар карате киёкушинкай усули пой низ истифода мешавад, вале иҷрои он бояд ба маврид бошад. ман як сол машқ мекунам, я медал дорам, тарои хуб дидам, мехоҳам як медали дигар гирам, парчами тоҷикистона баланд бардорам. аз фаъолияти мураббиёни федератсияи каратеи киёкушинкай ки дар тамоми ҷумҳуриямон фаъолият доранд, албатта мо изҳори миннатдорӣ мекунем ба фаъолияти аъло доранд, хуб доранд. бар асоси низомномаи сабқат беҳтарин каратекорони наврас имкон пайдо менамоянд то шарафи варзиши тоҷикро дар мусобиқаҳои байналмилалӣ дар пеш истода муаррифӣ намоянд. ёдовар мешавем ки аввали моҳи соли равон ба варзишгарони федератсия бобарор буд, зеро дар нахустин мусобиқаи байналмилалӣ дар ҷумҳурии ҳамсоя Узбекистон ба натиҷаҳои назаррас ноил гардиданд. аз рӯи тақвими солона имрӯз федератсия фақат мусобиқаҳои ки сатҳи баланд доранд 3 мусобиқаро ба нақша гирифта аст. якум мусобиқаи ҷумҳурии тоҷикистон байни кӯдакону наврасон, мусобиқаи ҷумҳурии тоҷикистон байни наврасону ҷавонон ва чемпионати ҷумҳурии тоҷикистон байни калонсолонро ба нақша гирифтааст. Zeynep Hoşçakalın.